Салом алейкум дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Бародаро, айни ҳол мо қарор дорем дар Душанбе, дар ҳамин зебошкаем 65 ра. Худо хоҳад сафар дорем бародаро ба Ленинобод. Ина сетамон боро ҳама иншаалло намрем, зинда бошем, навор мекунем бо тарзи коркард ҳамара ва гулпартои рафтесем Ленинобод. Дар ҳақмон дуогӯ бошед бародаро. Худо хоҳад аки сафар ба Ленинобод. Бисёриёт мегуфтем ки заказ мегирӣ рай далния ёгне бародарҷоно, ки ҷои нарх навои мо туғри бигирам, мерем корда. Ва бародарои Ленинободӣ, бародарои Хуҷандӣ, ина иншаалло имрӯз сафар дорем, мумкин як ҳафта дар Ленинобод бимонем, барои кор рафтесем. Ва паноҳи ҳар яки шумо ба Худо, Худованд нигаҳбонтон бошаву ҳам лайкҳоро ёдтон набурен. Ина бародарон, мо раҳ даем, Худо хоҳад майда када дар перевал рафтесем. Ҳозир дар шаҳристона ё шаҳри навай амҷа дарасидагем, навора амҷа гирифтагиай. Ростига ман якум бора рафтесам, ин раҳҳоро намедонам аз зиёд, ва касоне ки рафтаянд медонанд бо ки ҷое, номша махсусар намедонам. Яке ҳам қаша фаҳмидам ки перевалош ганда бисёр, не ки раҳ ҳар чира соз будак, барф марф заги набуд, яхам каги набуд, раҳ қоқи тозак, хушрӯ, бепроблема рафтем. Мо где-то 5 соату 40 минут, 6 соата то Панҷшанбе бозорро расидем. 6 соат ҳами раҳда рафтагием. Ина нигоҳ кунед, чӣ хел поворотҳои танг дораву перевалошам бисёри бадай. Ҳамин ҷоеро ки навор гирифтагим, ҳаминҷаро шаҳристон гуфтанд ё ки Айнӣ гуфтанд, рост гап намедонам ки ҷошай, рости манам аз ёд намедонам. Ина фақат ҳамин қаша фаҳмидам ки тарозуҳош ганда бисёр, тарозу бисёр доштай. Ва бародаро, Худо хоҳад майда када мерем, соғ саломат расидем, бо наворошам ҳастай дар Хуҷанд биданмонам. Ва ҳама каса дастгира фаромӯш намекунем, ҳам лайкҳои бобогира мемонем. Ва касоне ки меҳмонен дар канали мо, ҳатман обуна шавед. Ва бисёриҳо мегуфтанд ки раҳҳои дур мерай, намерай. Бародар, ки ҷое дар нарх навои мо туғри бигира, фарқ надорад, материал ай худмон ё ай хонадор, ҳамин главный нарх навоай туғри бигира, мерем. Гулпартоияй ё ки фасадзанияй, фигурный потолока ё полный ремонт, фарқ надорад, дилхоҳ ремонта нарх наво туғри бигира, мерем. Ва ина бародаро, мо уже дар Хуҷанд расидем, дар лави баҳрем. Ина хеле ҷои хушрӯ, ба Худо маъқул шид, ҳам ба зеб. Ва дар ҳаёт ман якум бор рафтагим, может ба ҳамин хотир интересный баъд ғалтидагия, ё ки касоне ки рафтагианд дар коммент метавонанд бинависонанд. Ба фикри ман ҳам хушрӯ будак, ҳам ҷои дилфурӯи приятный буд да. Ва дастгирро фаромӯш накунем, намекунем бародаро, бачакҳои хуҷандӣ, ҳама касам лайкҳоро мемонем. Мо худи мастчои нав рафтагием ремонт, не ки Хуҷанд худаш неву сини мастчои нав рафтем ремонт. Ай Хуҷанд хеле дура, як 20 километр, ай 15-20 километр ба фикрам ки дуртаракай. Рост гап аз зиёд намедонам чанд қай, не ки максимально ҳам қа дур бад. Ина бародаро, дар Хуҷанд расидем, соғ саломат, Худоро шукраш. Ҳозир дар пеши таксием, Худо хоҳад мешем, бо сини мастчои нав мерем. Бояд мастчои нав бирем ремонт. Худо тинҷи рафта. Ина дар вокзал фуромадем, каничкаи таксиҳои худ монда. Хайр, рафтем, о дальше навор мекунем, пешкаши шумо мегардонем ва дастгирро фаромӯш намекунем бачако. Ҳамтон ба Худо, зинда бошен, гап нест. Салом, дуруд бепоён ба ҳар яки шумоён дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Бародаро, айни ҳол ина мо дар Хуҷанд қарор дорем, дар мастчоҳи нав, қишлоқи Бӯстон мегӯянд. Дар ҳамон ҷоем, инаминҷаро Худо хоҳад бояд гул партоем. Мо болое ки шкатур загай, инҷаам шпаклёвка меяд, усунишам гул мепартоем. Ин тараф ҳама гул меояд, Худо хоҳад як 300 квадрат зиёдтаи, кам не. Инҷа дар насиб бошад ҷои шаҳр арӯс мешавад. Инҷа толори арӯсияй. Потолокоша аликафон задесан ҳозир. Баъдаш шпаклёвка задагишон ҳозир грунтовка мекунам, баъдан мо гул мепартем. Бародаро, баъзеш аликафон задесам, баъзе дигаш плитка бояд бизананд. Хулос гап коро рӯи ҳама иншаалло бо навор мекунем, пешкаши шумо мегардонем. Дастгириро фаромӯш накунем бачаҳои бача, ҳама каса лайка бимонед ва касоне ки меҳмонед дар канали мо обуна шед. Худованд нигаҳбонтон бошад, бо навор мекунем, пешкаши шумо мегардонем. Ина бародаро кора сар кардем, аз сабаби хидм тоқа будан тарзи коркардша наметавонем ки навор кунам. Ина ҳозир аями угол сар кардем, намқа квадратша задем, намқа як лав зада зада меирем поён. Ранги сиёҳқатӣ, ранги сиёҳ колери 18. Гулмон гули номери 55 бародаро. Худо хоҳад ҳами угол сар кем, иншаалло ки майда када зада зада мерем. Бародароам кор кардистанд, ҳама ба кор бори худчай. Иншаалло задам бо полни навор мекунам, пешкаши шумо мегардонам. Ҳар ҷо ҳар ҷошам навор мекунам, буткам бо навор мекунам, пешкаши шумо мегардонам бародаро. Дастгирро фаромӯш намекунем, он лайкҳои бобогирам мемонем ва дар канали мо обуна мешем. Ина бародаро соат 3 шав шидагия, мо аз соати 8 сар кардем, соат 3 шав шид. Гулзаниро буд кем то ҳамин росте ки шпаклёвка задагия, то ҳаминҷаро тамом кунем. Ана дальше шпаклёвка мезанам сар, худо хоҳад баъдан мумкин ба шава гулш партоем. Аз сабабе ки худам тоқа будам, ба ҳамин хотир тарзи коркардаш нест, тарзи коркардша навор кардагӣ нест. Бародарон метавонед дар канал бидоред ай наворҳои пешина тарзи ранг тайёр кардан ва тарзи гулпартоӣ ҳамаша тамошо кунем, ба худтон ёд бигирем бародарон. Гул гули номери 55 буд. Ина чӣ хел дида истодаен. Лазер қати земира чётко омад. Каждый ряд лазер қати задагем, каждый рядча. Гул ба свети сиёҳ задагия, колери номери 21 қати. Иҷа 300 квадрат зиёдтае кам не бардор. Иҷа ресторан мешавад, тӯи хона. Ҳо боло да шаҳрус места. Ана иҷа ҷои ҳофизо мешавад. Иҷа ҷои ҳофизо мешавад. Сар насиб шпаклёвкаша бизананд, яъне макунам, баъдан мо гулш мепартоем. Ва ина гулҳои задагӣ, гули номери 55. Бисёриёт мегуфтем ки бародар рай далнияк мерай, намерай, ё ки бисёриёт занг мезанед барои гулпартоӣ мехостем маълумот бигирем. Бародаро ки ҷои дар нарх навои мо тоғрӣ бигира, мерем рай далнияк аввал нарх мекунем, залога мегирем, ягон 300 то 500 сомон аз залог мегирем, зависа я биём мекунам, биёмша нигаҳ мекунем, баъдан залога мегирем, числара мемонем, баъд танон сиҳат боша, ягон проблемамон нашава, баъд мерем гулпартоӣ. Ина чӣ хел дида истодаем, гули 55 ки салаи баъд омад, агар қади потолокаш ганда худам да маъқул шид. Қади потолок ҳам хел шукуфтае ки баъд каждый ряд ина лазер хати зем, ба ҳамин хотир чётко задемаш лазер қати. Ина ин тараф ҳама арка цвети шоколадӣ мекунем, дарунша сафед мемонем, берунша цвети шоколадӣ. Қати ё гулш мепартоем, ё ки цвети шоколадӣ рангш мекунем. Худо хоҳад. Ина аппаратмон, ина сатилчаи рангмон тамом шид уже. Бо дальше тайёр кунем. Дар ҳаминҷа где-то 200 квадрат зиёд аст, 340 чанд квадрат ҳаминҷа. Як мумкин 300 квадрат ша қариб зада бошем, 280 квадрат. 280 квадрат бародаро мо 7 литр қариб эмулсия расход кардем. Баъд ҳар эмулсия завис ай гул мекунад. Мақсад эмулсия небуд, завис ай гул расходи эмулсия мекунад ранги тайёр кардагӣ. Баъзе гул экономичния, баъзе гул расходш калона, ина гул экономичния. Ана бо Гили семечка, гили номери 25, номери 10, гили садварги 85, ё расходаш калона. Ин тараф ҷои шаҳаррӯз чӣ хеле гуфтем. Ҳамаш лазер хати задаги чёткаи гизала омадаги. Худамда ба худо ганда маъқул шид. Ҳама каса дастгирира фаромӯш намекунем бародарон, лайкҳоро мемонем ва дар канал обуна мешавем. Касоне ки меҳмонед, ҳатман дар канал обуна шавед бародаро, ва ки ҷоиша намефаҳмед кадом корро, метавонед дар WhatsApp бинависонед. Иншааллоҳ совет ҳам метаҳем, ба чени мефаҳмидагии худмон бо мефаҳмонем тарзи кори стройка ё ки фарқ надорад, дилхоҳ кори ҳамин стройкара иншааллоҳ бо мефаҳмидагии худмон мефаҳмонем, шумо ҳам ёд бигиред. Ва касоне ки ҳамин навораи моро тамошо мекунед, гил мепартоед ё ки потолок мезанед, шпаклёвка, фасад, чӣ ремонте мекунед, ҳаматон хоҳиш каме ҳам боша, агар ба худтона ёд гирифта бошед, як навор кунед, ҳам кори кардагитона WhatsApp ма даромон кунед, беҳтарин мешавад. Ба худо ганда хурсанд мешавам. Баъзеёш мегӯяд ки кай канали худат ина тамошо кунем, фасад задем ё ки потолок задам хонама, ё ки гил партофтем, мегӯяд, ба худо ганда хурсанд мешавам. Ҳамаи нами заҳмату талоши мо барои шумо, бародаро. Наворҳоро пурра тамошо кунед, ба худтона ёд бигиред тарзи кор карда, ҳамаи секретҳои ҳамин устогиро ба худтона ёд бигиред бародаро. Ва дар ҳаққи мо дуогӯ ҳам бошед. Хайна хулос, ин тарафам гулзадагӣ чётко омадагиай. Иншааллоҳ бо бари болоша бизанам, навор мекунам, пешкаши шумо мегардонам. Ин тарафша бизанам, иншааллоҳ бо сар шпаклёвкаш бизанам, ба шавай қоқ мешавад. Худо хоҳад шав, иншааллоҳ ки ин тараф ҳам гил мепартоем. Ва бисёриҳо мегуфтанд ки ҳамин таво холӣ мемонад, чӣ корш кунем, ё ки сарфарои ҳамин тавое ки холӣ мемонад намерафтанд сарфарошон. Бародаро, мешава ба ролики ҳамун гулпартоиро аз сари аппарат симат кунӣ, даст хати тобти ранг дава, баъдан даст хати бизанӣ. Бо ира асосан плинтус маҳкам мекунад бародаро. Плинтуса бизанӣ, даже инама қадар 1 сантиметрша маҳкам мекунад. Бо вақте плинтус задӣ, ба зеб меояд. Агар плинтус назанӣ, баъд метавонӣ ки даст хати рангша пур кунӣ. Углора гуфтам, углора чанд бор дар наворҳо гуфтагим, бо мегӯм барои он касоне ки нав тамошо доранд навора, углора ба гӯшкова кунем, пахтаи уха чистка қатӣ наме гӯшкова қатӣ бародаро мо мегирем, рангра тар мекунем, точка точкача мемонем ки шитоби маҳкам шавад, сафедӣ накунад углош. Хай дальше боз задем, иншааллоҳ навор мекунем, пешкаши шумо мегардонем ва Худованд нигаҳбонтон бошад бародаро. Ва дастгириҳо фаромӯш намекунем. Ҳама каса бачаҳо ина бачаҳои оча пата арка ар гипса кардам, қаз задагия гипса арка цвет фиолетовый задем даруну берунша. И пешиаму шаҳа рус мешава, пушта шаҳа рус мешава, пешиаму мешава. Гипса кардона цвет фиолетовый задем, дигим слоя задагием, оли соз қоқ нашидай. Худо хоҳад ҳаминда гили сафед мепартоем. Фиолетовый цвет ина. И такша эмулсияи сафед мезанем, и тааш эмулсия меояд, ба он хотире ки иҷа гил меояд. Таи ҳамида гил мезананд, ира сафед мекунем. Ина пушташ. Пушти ҳар кам ҳам хел задагиай. Пушти ҳар кам фиолетовый задем. Баъдан сини подлицорам пуштам ҳарша гил мезанем, гили майдадонаи цвети сафед қатӣ ба эмулсияи сафед гил мепартем. Худо хоҳад баъдан лакш мезанем, иншааллоҳ пешкаши шумо мегардонам. Ҳам лайкҳоро ёд намебаронем бародаро ва дастгира муш намекунем, дар канал обуна мешем мисли ҳар вақта, ҳам зангулачаро гирён монен, якум шида видеои нав баромадагии моро шумо тамошо кунед. Вақте зангулачаро седа мондӣ, сообщениш меояд. Ва ки ҷои корро намефаҳмем бародаро, метавонед дар номерои болои экран мондагӣ WhatsApp да бинависонед, иншааллоҳ тарзи коркар, ремонт, ки ҷоиша намефаҳмед, мефаҳмонем. Худо хоҳад. Ҳо бари болоро шпаклёвка задан, тамом кардан. Ман онҷаро ҳозир ман гил мезанам. Насиб Худо тинҷӣ рафта, иҷа полный тамом мешавад. Иҷа 300 квадрат зиёдтае кам не. Я рост га мо як 5-6 соата як шавда зада будем, иҷа шпаклёвка задаги набуд, нав шпаклёвка задан. Уна пушка мондагия, гармш дестем, маям тарафе ки қоқ шида намуш бардагия, гилш партофтесам, сар худо хоҳад лакша мезанам. На, нами тараф. Нами хел гил меоя. Ина бародаро полный мо гилзаниро тамом кардем. Ин тарафша шпаклёвка зада будан, қоқ шид, баъдан гилш партофтем. Ина покза тамом. Ин тарафшам ҳозир кафелзаниша сар кистан, хай бачаҳо кафелша мезананд, тамом мекунанд, кори мо уже тамом шид. Гила партофтем, лакшам задем, оно арка гили майдадона зем, гизалай бад омад. Ина гили номери 55 свети сиёҳ, колери 21. Ва фикрҳои ҳар яки шуморо дар комментария интизорум бародаро, метавонед фикрҳои худтонро бинависонед ва дастгирро фаромӯш намекунем. Касоне ки мехоҳем ремонт кардан, дар номерҳои болои экран мондагӣ занг бизанед, нашоти нархи наво суҳбат мекунем. Хубтараш дар WhatsApp имо нависонед, бо тезтарак ответ метиҳем. Рост гап, вақте зайнид бошем, корда бошем бародаро, телефона бардошта наметонем. Ба чӣ хотир ки ин рӯзо я 100-200 кас занг мезананд, рост гап, ва худоро ҳам шукраш мегӯм. Ва ҳар як юқати бародаро мо 5 минут ё 10 минут гап занем, кор кардан наметонем. Ба ҳамин хотир наметонем телефона бисёриёша бардошта, кадомеша ки успед мекунем, мақсад камтар бекортаре мебардорем, ответ метиҳем. Ба ҳамин хотир дар WhatsApp имо бинависонем, бо беҳтарин мешава. Хубтараш бинависон ё голосовой моро кун бародаро. Ина полный тайёр шид. Ҳозир тари камтар мавҷак мезанад, качествои камераи ма пастай, ҳам хира метавон, не ки живой мебиниш, ҳам ба зебомагиае, ҳам шукуфтагие қати потолокши якҷоя. Наи арка гили майдадона задем, таша фиолетовый цвет зем, ду слой, баъдан гилш партофтем. Ина бародаро, яркам конкретно шукуфтак. Нигоҳ кунед. Чӣ хел фасон омадагиай. Таи ар краска меояд, эмулсияи сафед меояд, тагиш сафед меояд. Ба ҳамин хотир тааша нарасидем, фақат ду тарафша задем. Ин тарафшам цвет фиолетовый қатӣ ду слой эмулсия задем, баъдан гил ба ранги сафед партофтемаш. Нигоҳ кунед, чӣ хел ба зеб омадагиай. Ин гили майдадона, инро бисёртар дар потолок истифода мебурдем. Ҳозир дар танаи стена задемаш, стена неву арда задемаш, гизалаи бад шукуфтак. Ва аз сабабе ки худмон тоқа будем, вай баланди бад буди стено 4 метра. Ба ҳамин хотир тарзи коркардшам навор карда натонистам. Ҳам раҳ дур буд бародаро, ҳам худм тоқа будам, амра надоштем ки камера кунам. Ба ҳамин хотир тарзи коркардша навор кардагӣ нестам ва рай дурда худмон тоқа як кас корда мерава. Рай дурда ду кас рафта наметонем, қарибтар бошад ду кас мерем. Иншоалло ҳамаша хушру сода карда навор мекунем, пешкаши шумо мегардонем. Ва расходи ҳаминҷо бародаро як сатели 20 килога декоративный лак рафтагиай, 10 литр эмулсияи сиёҳ рафтагиай, 2 клей пева ва 25 дона колери сиёҳ, 10 литр эмулсияи сафед, бахшиши бародаро, 10 литр эмулсияи сафед рафтагиай ва 25 дона колери сиёҳи номери 21 расход шидагиай. Зарҳал 14 дона расход шидагиай, зарҳали майда дона. Ина кори мо тамом шид ва ҳар ки ҷое бошен, Худованд нигаҳбон боша шуморо ва дастгирро фаромӯш намекунем. Дар канал обуна мешем, видеои моро дар имо WhatsApp поделиться мекунем. Миннатдорум ай ҳамат, паноҳи ҳар яки шумо ба Худо бародаро. Худованд боз як борга нигаҳбонтон боша.